ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар назди маҳаллаи Гулпарвар. Аз ин тараф дӯстони азиз маҳаллаи Гулпарвар мебошад. Аз ин тараф агар рост равем дарвозаи Душанбе мешавад, пост ва маҳаллаи Чимтепа. Аз ин тараф Сементфурӯшо ва аз ин тараф Графзавод ва худи бозори Корвон. хонаи имрӯзаамон дар поёни бозори Корвон ҷойгир аст, дар маҳаллаи Гулпарвар. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Тамошобинони гиромӣ, ҳавлии имрӯзаамон дар ҳамин маҳалла қарор дорад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, дар як ҳавлӣ ду бинои истиқоматӣ ҳаст. Ҳар душ алоҳида фурӯхта мешавад. Обши замин 10 сотихай, лекин сари ҳар як бинода 5 сотих замин ҷудо карда шудагиай. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Проекти ҳар яктаи ҳамин бино як хел мебошад. Барои ҳамин ҳамагӣ якша сёмка мекунем кифоя. 5 сотих замин, 4 дар хона, кухни, ванна, ҳоҷатхона дару нуждай, тагуш полни падвалай. Аз бинои тарафи рост сар мекунем. дари даромади бино ва дар ин тараф дари даромади падвал. 11.5 ба 10.5, яъне 120 метри квадратӣ мебошад. Баландии потолокҳо 3.10 метр. Аз ин тараф кухни, ҳоҷатхона ву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хонае чӣ хеле ки мебинед, падъабои тайёр кардагианд, монтажам тайёр кардагианд. Коридор 4.30 ба 3 мебошад. баландии потолокҳош чӣ хеле ки гуфтем 3.10 метр мебошад. Марҳамат, аз ҳуҷраи истиқоматӣ сар мекунем. ин ҳуҷра 6.5 ба 3 мебошад. масъалаи барқ ва об ҳама вақта мебошанд. ҳуҷҷатҳо 100%. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. 4 ба 3 мебошад. ҳавлӣ ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулпарвар, поёни Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. дар наздикии хона литсеи нав, духтурхона, мактаб, роҳи калон, бозори Корвон ва дигар чизҳои даркорӣ. аз хона то роҳи калона 500 метр мебошад. акнун мегузарем ба сеюм ҳуҷра. ин ҳуҷра 5 ба 3 мебошад. хонае бо хишти пухта сохтагианд. ина марҳамат. боло ва поён полни монолитай, метавонед дуюм мошинаям бардоред. акнун мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра. ин ҳуҷра 5 ба 3 мебошад. таги хона бошад полни падвала, яъне тагхона 11.5 ба 10.5, 120 метри квадратӣ. баъди сёмкаи хонаҳо баъд мегузарем ба падвал. инҷо бошад ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. чӣ хеле ки гуфтем, бо барқ ва об ягон мушкилӣ нест. инҷо дӯстони азиз ошхона, яъне кухни мебошад 3 ба 3. нархи хона бошад 800 000 сомонӣ, 61 700 $, ё ин ки 6 миллиону 51 000 рубл. нархи ҳавлӣ боз арзон ҳам мешавад ва иваз мешавад бо мошин, ё ин ки хона дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақамҳо WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. ва дӯстони азиз хотиррасон мекунем ки ин нархи як хона мебошад. чӣ хеле ки дидем, дар ҳавлӣ ду хона ҳастак. агар обши нархи ҳар душа ҳисоб кунем 1 миллиону 600 000 сомонӣ мешавад. нархи як хона 800 000 сомонӣ. инҷо дӯстони азиз, чӣ хеле ки аллакай фаҳмидем, тагхона яъне падвал мебошад 11.5 ба 10.5, 120 метри квадратӣ. баландии потолокҳош бошад 2.7 метр. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 5 сотих замин, 4 дар хона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, дару нуждай, тагуш полни падвалай. барқ ва об ҳама вақта мебошанд. ҳуҷҷатҳоям ҳамаш 100%. ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулпарвар, поёни Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 800 000 сомонӣ, 61 700 $, ё ин ки 6 миллиону 51 000 рубл.
нархи хона боз арзон ҳам мешавад ва иваз мешавад ба мошин ё ин ки хона дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. ҳатман ба телеграм каналмон Dom TJ обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео ҳастак. то боздид, худо нигаҳбон.